саҳни коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд имрӯз фазои идона дошт. дар ин боргоҳи илм конфронси ҷумҳуриявии илми амалӣ баргузор гардид ки иштирокчиёни зиёд ба он ташриф оварданд. нахуст меҳмонони конфронс аз намоишгоҳи ташкилкардаи донишҷӯёни коллеҷ ки он фарогири дастовардҳои дастпарварони ин муассисаи таълимӣ буд дида намуданд. ҳар як намояндаи кафедра ки дар коллеҷ амал мекунад ба меҳмонон зимни аз назаргузаронии маҳсули дастони донишҷӯён маълумоти мухтасар дода бо дастовардҳои илмиву эҷодии муассиса шинос кард. طبیعت ما از عالم حیوانات و نباتات عبارت می باشد. باز حجره نیز ما ساخته ایم که حجره باز ساختار فونکسیونالی تمام ارگانیسم های زنده به شمار می روند. дар коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд бо иштироки меҳмонони дохилию хориҷӣ, олимону сиёсатшиносон конфронси ҷумҳуриявии илми амалӣ таҳти унвони нақши созандаи пешвои миллат дар ташаккули худшиносӣ ва ҳуввияти миллии ҷавонон ҷараён гирифт. зимни ифтитоҳи кори конфронс директори муассиса Алимат Мавлонзода қайд намуд ки конфронси ҷумҳуриявии илми амалӣ бо номи нақши созандаи пешвои миллат дар ташаккули худшиносӣ ва ҳуввияти миллии ҷавонон ба 30 солагии қабули конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва эълон гардидани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ бахшида мешавад. мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси вилояти Суғд доктори илмҳои филологӣ профессор Тоҷибой Султонзода паёми табрикотии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро ба самъи меҳмонон ва иштирокчиёни конфронс расонид. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд низ ҷиҳати дар амал татбиқ намудани барномаву ҳадафҳои бузурги давлату ҳукумат дар самти рушди илм ва ҷалби бештари ҷавонону донишҷӯён ба илмомӯзӣ тамоми тадбирҳои заруриро меандешад. зеро татбиқи чунин тадбиру ҳадафҳо ва рушди кишвари азизамон дар сурати имконпазир аст ки мутахассисони ҷавобгӯ ба ниёзҳои замони имрӯз омода карда шаванд. сардори раёсати тиббии фарматсевтӣ, сиёсати кадрҳо ва илми вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон, академики Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон Юсуфӣ Саломуддин Ҷаббор таъкид намуд ки рушди соҳаҳои маориф ва тандурустӣ яке аз самтҳои асосии афзалиятноки сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб мераванд. имрӯз вақте ки мо ба ин коллеҷи тиббӣ ҳамроҳи меҳмонон аз баъзе симхонаҳо дидан кардем, бовар кунед меҳмононе ки ҳамроҳи мо ҳастанд ино аз беҳтарин ташкилотҳои байналмилалӣ ҳастанд ва худашон ҳам гуфтанд ки дар ҳақиқат мо шоҳиди он шудем ки ба рушди соҳаи маориф ва тандурустӣ таваҷҷӯҳи хоса пешниҳод карда мешавад, чунки он симхонаҳое ки мо дидем, ҳамин симхонаҳо аз симхонаҳои дигар кишварҳое ки дар Аврупо ҳастанд ҳеҷ фарқе надоранд. яъне ки имрӯз аз сатҳи ноҳиявию вилоятӣ то сатҳи ҷумҳуриявӣ сар карда аз ҷониби пешвои муаззами миллат тамоми шароитҳо барои рушди соҳа фароҳам оварда шудааст. роҳбари намояндагии ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон доктор Виктор Олшавский зимни баромади худ қайд намуд ки мо ҳамчун созмони умумиҷаҳонии тандурустӣ ҷонибдорои он ҳастем ки бояд як заминаи мустаҳкам барои омода кардани кадрҳои соҳаи тиб фароҳам оварда шавад, алалхусус барои омода кардани ҳам табибон ва ҳам ҳамширагон. мо тарафдори он ҳастем ки ҳамаи таълиму омода кардани кадрҳо бояд дар асоси илми собитшуда ва инчунин қарорҳои дахдор дар асоси далелҳо пеш гирифта шаванд. ва мо инро аллакай дар Тоҷикистон дар амалия дидем, алалхусус дар коллеҷи тиббие ки мо алҳолу ҳузур дорем. пешвои миллат ва рушди тафаккури таърихӣ ва худшиносии ҷомеа доири ин мавзӯъ маърузии доктори илмҳои таърих, профессори донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон Нӯъмонҷон Ғаффорӣ шунида шуд. зикр гардид ки саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рушди тафаккури таърихии миллат ба сол назар расаст. нашри китоби тоҷикон ва паҳн намудани он дар миёни мардуми кишвар боз як иқдоми ватандӯстонии пешвои миллат буда дар густаришу таҳкими ҳисси ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ ва баландбардоштани сатҳи маърифатнокии ҷомеа мусоидат мекунад. бо мақсади ошноӣ пайдо кардан ба гузашти пуифтихори халқи тоҷик ва баландбардоштани ҳисси худшиносии миллӣ бо ташаббуси пешвои миллати мо соли 2020 асари бунёдӣ қаҳрамони Тоҷикистон
академик Бобоҷон Ғафуров тоҷикон аз нав дар як ҷилд ба теъдоди 1,600,000 нусха хеле ҳам бо сифати баланд интишор шуд ва ба ҳар як оилаю хонаводаи кишварон тӯҳфа гардид ва дар ҳамин пешгуфтори ҳамин китоб пешвои миллат таҳти унвони шиносномаи миллат менависанд ки таърихи халқи тоҷик барои ҳар як фарди ватандӯз ҳамчун манбаи худогоҳию худшиносӣ хизмат карда дар асоси омӯзиши роҳи пуршарифи тайнамудаи гузаштагон масири пешрафти ӯро муайян менамояд. Ҳар фарди бедордили миллат бояд омӯзиши таърихи халқи азизашро вазифаи муқаддаси худ донад, аз гузаштаи пуршебу фарози он сабақ гирад ва бо корномаҳои фарзандони мардуми боҳиммата шино шуда онҳоро дар ҳофизии таърихаш ҷой диҳад. сиёсатшинос ва адиб Абдуллоҳи Раҳнамо доир ба давлатдории миллӣ ва нақши ҳаётии он барои тоҷикон дар шароити нави ҷаҳонӣ ибрози назар намуд. адибон ва табибон аз азал решапайванданд, зеро пири ҳамаи мо Ибни Сино ҳам табиби бузург, ҳам адиби бузург буданд. яъне дар шахсияти Сино ҳамун гуна ки табибон бо Сино мефахранду менозанд, ҳамун гуна адибон Синоро ҳамчун бузургтарин адиб гудонишванд бо ӯ ифтихор доранд. бинобар ин ҳамун пири мо муштарак аст, нуктаи пайванде ки ҳаст ва ман мехостам чун сухан дар бораи афкори миллӣ меравад, бисёр вақт лаҳзаҳое аст ки мо онро бояд боздигарӣ кунем. дар бораи шахсияти Ибни Сино дар ин муассисаи тиббӣ бояд амира зикр кунем ки бинед, шахсияти Ибни Сино як шахсияти ҷомеъ фарогир, дар айни замон ки файласуфи рақами як, боз дар айни замон табиби беҳтарин ва дар айни замон шоири беҳтарин ва ҳам сиёсатшиноси беҳтарин. ҳадаф аз ташкил намудани конфронси ҷумҳуриявиро кормандони муассиса чунин шарҳ доданд. боиси сарфарозӣ ва хушнудии ҳайати устодон ва донишҷӯёни муассиса аст ки имрӯз конференсияи илмии амалӣ таҳти унвони нақши созандаи пешвои муаззами миллат дар таҳкими худшиносӣ ва ҳуввияти миллии ҷавонон бо иштироки ҳайати профессорон, адибон ва сиёсатмадорони кишвар баргузор гарда истодааст ва мақсад аз баргузории конференсияи мазкур баланд бардоштани ҳисси баланди ватандӯстӣ, омода намудани кадрҳои баландихтисос дар соҳаи тибби ҷумҳурӣ. дар ин замина баланд бардоштани сатҳу сифати таълим дар муассиса мебошад ва мо аз баргузории конференсияи мазкур хеле рӯҳи баланд гирифтем ва минбаъд низ нақшаи куллӣ дорем ки чунин конференсияҳои сатҳи ҷумҳуриро зиёд намуда бошем. бояд қайд намуд ки меҳмонон аз бинои нави таълимӣ, таҷҳизот ва дастовардҳои муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд ба номи профессор Юсуфхон Исҳоқӣ шинос гардида, сатҳу сифати заминаи моддӣ ва усули омода намудани кадрҳо дар ин муассисаи таълимиро баланд баҳогузорӣ карданд. пас аз ҷаласаи ифтитоҳӣ дар бахшҳои дигар конфронс кори худро идома дод. Рамзия Ҷираева, Қобилҷон Шарипов, Азия.